Ислом чӣ маъно дорад? Ислом маънош ҳамин аст, ки дар ҳама амрҳои Қуръон ва суннатҳои пайғамбар таслим шудан, ин ислом аст. Ислом маънош ин аст, ки ба ҳеҷ кас зарар нарасон ва аз ҳеҷ кас зарар набин. Ин исломи мо ва шумо чунон дине ҳаст, ки дар дохилаш ҳама раҳм ва инсоф ҷойгир аст. Ин беҳтарини дин дар рӯи дунёст ва беҳтарини дин аз ҷиҳати оне аст, ки мо ва шумо дар охират аз ҳисоби ҳамин дини ислом дар назди Худо чӣ кор мекунем? Наҷот меёбем. Зеро Худо худ мегӯяд: «Инна дина инда Аллоҳи ислом». Ба дурустӣ ин ки дин дар назди ман ислом аст. Ҳамин ислома бибин, ки имрӯз агар чанде ки душманои ислом дини моро ба дини террористӣ дигар дигар ҳавола мекунанд, он касоне ки ин сухана нисбати дини мо мегӯянд, худи онҳо террорист ҳастанд. Чӣ ҷои террористӣ дорад дини ислом? Дар вақте ки ҳамин Боязиди Бастомиро ман ба шумо як қиссаша бигӯм. Аз Бастом ҳазрат дар миёнаш як тухумеро баст мегард барои дар роҳ хӯрдан. Ислом одоб шабин, раҳм шабин. Омад, ба шаҳри Ҳамадон расид. Бин, чанд сад километр тай кард. Вақте ки дар як Ҳамадон нишаст, хост, ки ҳамон тухме, ки ҳамроҳи худ овардагӣ буд, барои истеъмол истифода кунад, нигоҳ кард, ки пури мурча ҳаст. Ҳазрат мега, ҳамта печон, гуфт: «Ин мурчаҳо мурчаҳои ҳамон шаҳри Бостон ҳастанд. Шаҳри Бастома, ҳамин мурчаҳо аз шаҳри Бастом омадагӣ ҳастанд. Ина ман агар дар шаҳри Ҳамадон ҳозир агар инҳоро ман кушода кунам, инҳо ҳама саргардон мешаванд. Инҳоро бояд шаҳри худшон бурдан дар кор». Ҳазрат пас гаштанд, Бастом омаданд, ҳамон мурчаҳоро дар шаҳри худшон кушоданд. Бин, ин раҳма би, инсофа би, ислома бибин, чӣ гуна дин аст. Дини мо шумо дини насиҳат аст, дигар ҳеҷ чиз надорад.